ва гуфта мешавад ки аз моҳи июни соли 2025 ҳамин гапҳо ба мо чӣ дахл дорад. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео ҳатман лайк мондани худтона фаромӯш накунед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Ягон нафари шумода авиакассаи арзон дар кор боша, раисои Тоҷикистон, Россия номерошон мебироянд, занг зада айноми мо суҳбат кунед, кортона буд мекунанд. Ҷараёни супоридани изи ангушт ва суратгирӣ дар фурудгоҳи Жуковский, шаҳри Москва. Супоридани изи ангушт ва суратгирӣ дар Русия аз 1 декабри соли 2024 оғоз шуд. ҳоло аз шаҳрвандони хориҷие ки тавассути фурудгоҳи Москав ва назди Москав ва нуқтаи гузаргоҳи мошингузарӣ Маштаква дар вилояти Оренбург ба ин кишвар ворид мешаванд, сурат ва изи ангушт гирифта мешавад. Шурӯъ аз 30 июни соли 2025 дар ҳама гузаргоҳҳои Федератсияи Русия ин раванд ҷорӣ карда мешавад. Яъне 1 декабри соли 2024 қарор биромадагӣ буд ки дар фурудгоҳҳои шаҳри Москва ва границаҳое ки аз Қазоқистон вориди Москва мешаванд ба воситаи шаҳри Оренбург дар ҳамин ҷаҳо изи ангушт ва суратгирӣ буд ва гуфта мешавад ки аз моҳи июни соли 2025 ҳамин тасмим, ҳамин тағйироте ки барои ворид шидан ба Федератсияи Русия роҳандозӣ шид, дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия барои шаҳрвандони Федератсияи Русия ва барои шаҳрвандони хориҷӣ пешкаш мегардад. Яъне дар Питер, дар дигар шаҳрҳое ки ҳастанд, дар ҳамаи аэропортҳо ин чиз ворид мешавад. Супоридани изи ангушт ва суратгирӣ. Дар асоси ин қарор тағйироти мазкур ба гурӯҳҳои зерин татбиқ карда намешавад. Шаҳрвандони Беларусия ва кӯдакони то синни 6 сола. Шаҳрвандони Беларусия ва кӯдакони то синни 6 сола новобаста аз кадом давлат буданашон аз супоридани изи ангушт ва аз гирифтани акс дар фурудгоҳҳо озод ҳастанд. ин тағйирот боз аз нимаи сол ба назар мерасад ки чӣ хеле гуфтем дар тамоми аэропортҳо роҳандозӣ мешавад, ғайр аз оне ки ҳозир танҳо дар Москва ҳамин чиз дида мешаваду тамом. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон бихоҳед бирен. одамои боваринок аз дари хонатон мегиранд, бо то дари хонара меёранд. номерошон мебирояд, занг зада аз номи мо қатишон суҳбат кунед. Сино нависонда: салом акаи Сорбон, амнистия ба кӣ дахл дорад? ман гости дромадагиам, прописка надорам, метавонам патент карда. амнистия нашида аввалан бародари азиз ва нафарое ки гости медороянд ва ёҳо наметавонанд ки патент бигиранд. барои гирифтани патент шумо бояд ки мигратсиони картаи работа қайд карда вориди Россия бошавед. як нафари дигар нависонда: ҳамин гапҳо ба мо чӣ дахл дорад? ин гапҳои мо ба ҳамон касое тааллуқ доранд ки ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо мекунанд ва дар муҳоҷират қарор дорану аз баъзе чизо огоҳ нестанд ва мо барои ӯ каме ҳам боша хизмати худмона мерасонем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, мо агар ба Тоҷикистон биёем 3 моҳда метавонем бо Россия рафтан. дар бораи шаҳрвандони хориҷие ки гости медороянд, мо як видео кардем ва фаҳмондем ки аз рӯи рӯзи моҳи тақвимӣ ҳисоб карда 90 рӯз дигар бо мигратсиони картаи гости иҷозат дода мешавад дар як сол як маротиба. яъне ки дар як сол шумо 3 моҳ ки истоден, бо 9 моҳ пас ҳаққи ворид шидан доред. мигратсиони картаи гости будагиҳо. Қурбон нависондай: салом акаи Сорбон, номерои ватсаптан навис. саволта дар ҳамин ҷа бинависон, суҳбат мекунем, мақсад мехонем ва мефаҳмонем барои шумо. як нафари дигар нависондае ки ака ассалому алайкум, ман Россия равам студентский билет кунам. дар рекламатон дидам студентский билет тавсия додем. ба ҳава 1 сола регистратсия кунам. бо Тоҷикистон биём 1 моҳ пас рафтан метавонам бо документ карда кор кунам. илтимос ҷавоб диҳем. пешакӣ раҳмати калон. мо ҳеҷ чиза ба хотири нагуфтем шуморо ки шумо патент накунед, трудовой договор накунед. мо чиза ба хотири гуфтем ки агар ягон нафари шумо дарс хондан бихоҳед онлайн дистансионӣ, ҳамон нафаро хати суҳбат шен, ягон илм боомӯзем бахтон. барои кор ниятат боша ба Россия рафтан, бира регистратсия кун, патент кун ва трудовой договор кун. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ба куҷо муроҷиат кунем ки Корея равем? барои кор дар Корея ба шуғли аҳолӣ муроҷиат мекунем. номнавис мекунанд, дар уҷа ба қайд мегиранд
ба навбат равон мекунанд аз рӯи ихтисоси худтон. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ кай сар мешавад? аз 1 апрел сар мешавад бародар. як нафари дигар нависонда салом Сормон, бо давлатҳои Европа чӣ хел визаи корӣ кунем? яъне шаҳрномаҳое ки баста мешавад миёни шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар давлатҳо, шаҳрномаҳои корӣ, мисол официални дар сайти шуғли аҳолиам ҳастае ки кадом давлатҳо шаҳрномаи корӣ доранд ва визаи корӣ метиҳанд. метавонед дар ҳамонҷа муроҷиат бикунед ва дилпурона мақсад официални шуморо равон мекунанд дар онҷа, лекин навбат месен, мумкин 6 моҳ, мумкин 3 моҳ ё мумкин 1 сол. ҳеҷ чиза ки мо ҳеҷ чиз гуфта наметонем ва ягон хел мақсад гарантия дода наметонем ки шуморо чӣ қадар пас равон мекунанд. мақсади мо ки ҳамонҷа мерен муроҷиат мекунем барои визаи корӣ дастрас кардан аз ягон давлатҳои дигар. ё ҳастаи баъзе аз системаҳои сайтҳое ки худтон камтар бифаҳмед, агар медироен ягон заявка равон мекунед дигар корҳо, агар ки қабул кардан мисол баъдан худтон аз пайи ҳуҷҷатгузоритон мешавед. яъне ин корҳоро бо онлайн ҳастад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин бод навори имрӯзаи мо ба ҳамин ҷанбастш мерасонем. саволотонро метавонед дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.